Дӯстон омада салом, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Ва бардор роз ман история як одамеро да шумо нақл мекунам ки одам ай бомж ба миллионер мубаддал гардид. Яъне ки ай бомж хича миллионер кард. Чӣ гуна? Чӣ хел? Барои чӣ? Барое ки ӯ ҳамаи шиёра риғоя мекард. Изумрудная аса, яъне замбури изумрудӣ. Ин замбуре ҳастае ки намудаш савзае, намуди оҳанӣ бори метова. Мумкин агар дар ягон чӣ дида бошем дар ягон ҷо ҳамхели замбура. И шикор мекунад тараканота ва тарзи шикори ӯ, именно тарзи шикори ӯ, тарзи рафтори ӯ одамое ки ҳамаи хел чизора меомӯзанд дар ҳайрат овардагие. Бардоро ба ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагие бидуроен, быстрая регистратсия интихоб мекунен, тез регистратсия мешава. Компания ҳастае ки шумо дар ягон намуд бозингар ё ки ҷанговар метавонен ставка кунен ва сум кор кунен. Ссилкааш дар комментария видео закрепит кардагие. Вақте ки замбур таракана меёва, д удар мезанаш, не шишқатӣ. Якум удар амие ки таракана парализоват мекунад, ҳаракат карда наметавона, яъне гирехта наметавона дигар. Адиюм зарбаш бошад, дар сари таракан мезана ва заҳрша ба мағзи сари таракан роӣ мекунад ки ин заҳр блокироват мекунад ҳамун ҳуҷайраҳои мозге ки ҷавоб меган ба ҳаракати по. Мозги таракан фармон дода наметавона пои ӯро ки то ки ӯ бигрезад. Аку боша пои таракан ай мозгаш ҷидо кардагия, яъне ки худаш фармон дода наметавона. Не ки раҳ гашта метавона. Замбур бикаша бараш, айдами замбур рафтан мегирад. Ва баъди корро анҷом додан замбур ай калаи ӯ ё ки ай бурутҳои ӯ мегира, кашида мебара ба ҷои казм. Не, ин хеле страшный бача. Мебараш киштанӣ. Хелам сир. Охи дига ира намеша ягон хеле осонтар бугӯй. Мебараш киштанӣ бародаро. Ба ана ки баъди ин корро карданаш бо ай ҳамада кори страшнитарша замбур баъдан сар мекунад. Яъне ки ба вақте ки ба хонаи худаш меораш, ба пишераш дар бадани таракан тхм мегузорад. 8 рӯзи пешина барои ин таракани бечора дузахт мешавад. Ин тхме ки замбур дар бадани ӯ гузоштагия, бадани таракан барои ин тхм ҳам хонаш мешава, ҳам хӯрокаш. Ҳамин қадар рӯзе ки тхм дар бадани таракан, таракан зиндаае бародаро. Ҳамин фақае ки мозгаш отключат кардагия ай по, фақат ҳаракат карда наметавона ки бигрезад, не ки зиндае ва ҳис мекунад ки чӣ хели тхм ӯра хӯрдестае ва дуруни бадани ӯ даромадестае. Танҳо дар 8-ум рӯз таракан мемирад, вақте ки организми ӯ дига ҳичи намемона ва худаш як пичоқи замбур мешава бугем. Ва ҳамин тхм дар дуруи ӯ медурояд, дар дуру калон мешава ва ай пичоқи таракан мебурояд замбури изумрудӣ ки тайёраи шикор карданда. Бо ҳам хеле ягон таракана қабида оварда. Худша фаҳмиден чӣ кор мекунад. Тақрибан дар ҳаёти худаш ҳар як замбури ҳамхелӣ метавонад ки то 30 таракана ҳамхел азобу шиканҷа дода бикушад. Як намуд гриб, яъне хочи ҳаста, намедонам ба лаҳҷаи тоҷикӣ ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд, шумо суратша мебинед. Ин намуди хоч дар бадани ҳашаротҳо ворид мешавад ва барои ӯҳо мисли як мағзи сари сунъӣ кор мекунад, яъне ӯҳоро идора мекунад. Ҳашароте ки айами хоч заҳролӯ шидагия, чӣ фармони чӣ коре ки ӯ мега иҷро мекунад ҳамаш. Номи хоч ҳастае бардора кардисепс. Намедонам дахмо мумкин набоша, хая ки ёфтеншан бибинен чӣ хеле бунахринша. Ин намуди хоч чашм надорад, не ки ҳамхеле сенсорҳое дорад ки ай бадани ҳам ҳашарот мақсад ягон намуд бу, ягон намуд чӣ мебурояд ку по-любому. Ҳамраи мефаҳмад. Вақте ки ҳашарот наздик мешавад дар ҳамин гриб, ӯ як намуд чӣ дора, ов дора, мепартояд болои ҳамуда. Ба ҳамун қадар агар мурча ҳаракат кунад ки ай бадани худаш ин заҳра хориҷ кунад, наметавонад, барои ки ӯ заҳр тез вориди панср мешавад, яъне ки танаи мурчаро тез шикоф мекунад, вориди бадани ӯ мешавад. Баъди як чанд рӯз ин заҳри хоч погиза бадани мурчаро иҳота мекунад ва мурча касал мешавад, заҳролуд мешавад. Симптоми ҳамин касал чӣ хелие ки мурча хаста монда ба назар мерасад. Дига бо дига мурчаҳое ки буданд қатъиво алоқамандӣ намекунад, кор намекунад, бекорхуҷа мешавад карочи. Баъди як ҳафта ин мурча ай хона мебурояд ва ҷои танҳоӣ мекавад. Ба наздикӣ ай хиди бадани ӯ, ҳамун заҳри хоч ӯра управлят мекунад, яъне ки фармонш метад чӣ кор кун, ки натиҷа ӯра дар марги хеле сахт мерасонад. Якум фармони гриб ҳамое ба мурча ки ӯ бояд ягон ҷои махсус биёвад барои баромадани
خدی گریب ای بدنی او این намуди хоч дар ҷои махсус калон мешавад 25 сантиметр ай замин баланд бояд боша ва намнок боша ҳавош амурча бошад дар ин вақт чикор мекунад ҳамин хел ҷора мекова ура айдуру фармон мета вале бародарои ин мисли як афсона ба назар мерасад не ки ҳақиқатан ҳам ҳамин хел ҳаст ва мурча дар ҷустуҷӯи ҳамин хел ҷо болои як барги калон мебурояд ва нешои худаш қатӣ мобайни хати барга ки ба дурунаш об мерафт ҳамура сахт меҷиқа местад дига абрат на нешоша ҳуй карда наметавонад ана баъди дига на ягон борон на шамол мурчара айҷа паронда наметавонад ин кора айдурун фармон додестай управлят кардестай заҳри хоч ҳолати бадани махсусша меёра мурча ва дар ҳамин ҳолати бадан места ва ҳамин хел мемра хоч айдуруни бадани ӯ баромадана сар мекунад чӣ хел ин намуди хоч бо номи кардисепс метавонад ки ҳашаротҳоро идора кунад управлят кунад то ҳозира ягон олимдаи маълум нест албатта ҳамаш кори худоe ва дар охир клеткаҳои мурча ё ки ягон намуд ҳашарот ба клеткаҳои хоч мубаддал мегардад ва қисми бадани хоч мешавад бигем решаи ӯ мешавад ане ки бародаро ай ҳамада страшниш ҳамие ки дар ҳамин вақт мозги ҳамун мурча ё ки ягон намуд ҳашароти дига боша кор кардааст мурдагӣ нест яъне ки ӯ ҳашарот мефаҳмад ки дар атроф чӣ ҳодиса рух додааст метавонед тасаввур кунед бале ин хоч мехоҳад ки якум вақте ки мурчаро роӣ мекунад ба пеши дигарош мехоҳад ки ҳамаша заражонӣ кунад не ки дига мурчаҳо мефаҳмад ҳастай специални мурчаҳоам агар дар борашон бихонӣ беҳад системашон зура доран охранник доран кор мекунад доран фақат ба насл ҷавобгӯ ҳастанд аммо ки типа охранник бориян ӯ мекованд ҳамин хел мурчаҳои касалиро биёванд мегиранд мепартоянд берда барои ҳамин дигаро ҳам заражонӣ намешаванд ва бордаро ногуфта намонад ки мурчахонаро як намуд дига хоч ҳастай ӯ охраният мекунад гиперпаразит ки бо ин намуди хоч ҳам хел рафтор мекунад ки чӣ хел ӯ бо мурчаҳо рафтор мекард як вуҷуд доштани ҳамин намуди хоч ҳамаро дар ҳайрат овардагия ки чӣ хел чизи бемағз метавонад чизои мағздора идора кунад яъне ки вақте ки ӯ ба ҳашаротҳои мағздор ворид мешавад баъдан ӯ худаш соҳиби мозг мешавад бигем не ки вақте ки мозг надошт чӣ хело фаҳмид ки ин кора бикунад